дар ноябр абдураҳмони ҷомӣ маъракаи баҳории даъвати ҷавонон ба сави қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. Дар расми тантанавии сафарбаркунии даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ роҳбарияти ноҳия, масъулони комиссарияти ҳарбӣ, зиёёну фаъолон, падару модарон ва дигар кормандони касбу кори гуногун иштирок доштанд. Дар расми тантанавӣ ба муносибати рӯзи даъват ба хизмати модар ватан роҳбарияти ноҳия иброз дошт ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳаи кишварамон уҳдадории ҳарбӣ ва ҳам қарзи муқаддасу рисолати ватандории ҳар як ҷавон ба ҳисоб меравад. боиси хушнудиву сарфарозист ки ҳар сол аз оғози маъракаи сиёсии даъвати ҳарбӣ садҳо тан ҷавонони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ бо дарки масъулияти баланд барои ҳимояи ватан, таҳкими истиқлолияти давлатӣ бо амри дил ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир мешаванд. дар маросими тантанавии даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ ҳамчунин чанде аз ҷавонони омодаи хизмат ба ватан суханронӣ карда изҳор доштанд ки бо дарки масъулияти бузурги бар ӯҳда доштаашон хизмати ҳарбиро дар қувваҳои мусаллаҳаи Тоҷикистон сарбаландона аዶ намуда марзу буми ватани азизамонро бошарафона ҳимоя менамоянд. ман даъватшаванда Маҳмадуллоев Шорух аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо хоҳиши худ ва амри дил ба сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда хизмати модар ватанро сарбарандона адо менамоем. аз ҷавонони ин кишвар даъват ба амал меорем ки бо амри дил ва бо хоҳиши худ рафта ба сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шаванд ва хизмати модар ватанро сарбарандона адо намоянд. бояд гуфт ки дар ин рӯз ҷавонони ноҳия бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир гардиданд ки ин намунаи ибрат барои дигар ҳамсолони онҳо мебошад. дар чорабинӣ ҳамчунин дигар намояндагон ва падару модарони даъватшавандагон суханронӣ намуда ҷалби ҷавонони кишварро ба хизмати ҳарбӣ мактаби бузурги далерӯи шуҷоат арзёбӣ намуданд. ду та фарзандам хизмат мекунад, сад бор шукр. якташ дар Эсанбой хизмат мекунад, та дигаш дар Панҷ. Дар як моҳ ду бора мерафтум бачама хабаргирӣ. Сад бор шукр. шароиташон 100% хушрӯ ва хизмат 100%. мехоҳам фарзандаи ҳама хизмат кунанд. маврид ба ёдоварист ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сиёсати давлатии ҷавононро аз рукунҳои аввалин дараҷаи сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ менамоянд. дар ин самт имрӯзҳо барои будубоши хизматчиёни ҳарбӣ дар қисмҳои низомӣ аз ҷониби давлат ва ҳукумати мамлакат тамоми шароити хуби хизматӣ ҳамаҷониба фароҳам оварда шудааст. имрӯз ҷавонони ба нангу номуси ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба амри дил ба қувваҳои ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуданд. мо аз он хурсандем ки онҳо нангу номуси ватан ва миллатро баланд мебардоранд. дар идомаи маросими тантанавии гусари даъватшавандагон ба хизмати ватан модарони ҷавонон чун анъанаи нек маросими нонгазони наваскаронро доир намуданд то фарзандони онҳо бо сари баланду рӯҳияи баланди ватандорӣ хизмати ҳарбиро адо намоянд. аз рӯи маълумот ин рӯзҳо дар қисмҳои низомии мамлакат аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ беш аз 1000 нафар ҷавонони далери шуҷоъ адои қарзи фарзандии худро бо сари баланд иҷро карда истодаанд. дар охири чорабинӣ барномаи фарҳангии ҳунармандони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ пешкаши иштирокчиёну меҳмонон гардонида шуд ва ҳамин тавр маъракаи даъвати баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ хушу хотирмон баргузор гардид.